сарҳади мустақилияти ҷавонон кадом аст? Симои мустақили якум токшоу рӯбарӯ. Дуруд бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи рӯбарӯ аст. Мо имрӯз дар мавзӯи 76-уми барномаи рӯбарӯ тасмим гирифтем ки вобаста ба мустақилияти ҷавонон ҳар шуда бошем ки сарҳади мустақилият ё худ ҷавонони мо то куҷо мустақил ҳастанд. фикр мекунам ки мустақилият низ мисли озодӣ ин мафҳуми нисбӣ аст. инсон наметавонад ки дар ҳама ҳолат, дар ҳама ҳол аз ҳама чиз мустақил бошад. як андоза вобастагӣ дар ҷавҳари худи инсон низ ҳаст, аммо он вобастагӣ дар мо ҷавонҳо, махсусан менталитети шарқиёнаи мо оё зиёд ҳаст, кам аст, ин хуб аст? Баъд аз нигоҳи психологии мо хостем ки ҳамин чизро баррасӣ кунем. аз ин лиҳоз ҳам мо даъват кардем дар барнома донишҷӯёни факултети психология ва таҳсилоти томактабии муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобуҷон Ғафуровро дар минбари баҳс қарор доранд Шоҳзода Қозибоева ва ҳамчунин Фатҳиддин Фатҳиев. хуш омадед ҷавонони азиз. фикри ҷавононро коршиносӣ мекунанд устоди ҳамин боргоҳ, номзади илмҳои психологии равоншиносӣ, устоди мо устод Ҳусейн Зайтметов. устод, шуморо хуш омадед мегӯем. ва ҳамчунин устод дар як маврид роҳбари маркази рушди қобилиятҳои зеҳнии Заковат низ ҳастанд ва кӯшиш мекунем ки аз нигоҳи психология имрӯз баҳои дуруст дода бошем ки мо то куҷо мустақил ҳастем, паҳлӯи мусбиву манфии мустақилият то куҷо аст. ва мо аз дигар ҷавонҳо барои он ки аз доираи аудитория берун бароем, аз ҷавонҳои донишҷӯёни дигар, ҷавонҳои дигар аз кӯча пурсон шудем, як назарсанҷие гузаронидем бо суоли оё ҷавонони мо мустақил ҳастанд ё не. биёед онро шоҳид мешавем, баъдан баҳсро оғоз мекунем. ҷавонони мо имрӯз нисбат ба солҳои қаблӣ то андозае мустақил шудаанд. ва барои чӣ? барои он ки мисол имрӯз ҷавонон дар ҳама ҳолат фикри худашон ҳаст, онҳо фикри мустақили худро доранд, онҳо мустақилона хулоса бароварда метавонанд. ба ҳамин хотир ҷавонони мо то андозае мустақил шудаанд. албатта ҳастанд ҷавононе ки то имрӯз вобастаи волидон ҳастанд, вобастаи афкори волидон ҳастанд, локин ман гуфта метавонам ки ҷавонони мо имрӯз то андозае мустақил шудаанд. ман гумон мекунам ки бисёри ҷавонони мо мустақил нестанд. аз ин сабаб ки аз урфият халқи мо чунин омадааст, яъне аз кӯдакӣ то ҳамин ба синни мустақилият расидан зери тасарруфи падару модар мешаванд ва баъд аз он ҳам бо маслиҳат ва андешаву ва нишондодҳои падару модар кор мекунанд. аз ҳамин сабаб мустақил нестанд. мустақил будан хуб ҳасту, аммо ба фикри ман на он қадар, чунки мо таҷрибаи кофӣ надорем аз зиндагӣ, чизҳои кам дида ҳастем, аммо ба шахсоне ки мо маслиҳат мекунем, машварати онҳоро мегирем ва тибқи гуфтии онҳо кор фаъолан мебарем, ин беҳтар мешавад, чунки шахсоне ки ба мо ёрдам медиҳанд, маслиҳатҳо медиҳанд, албатта онҳо таҷрибаи бештар доранд ва хубтар медонанд ин масъалаҳоро. акнун вобаста ба ҳамин мустақилият ҳодисаҳо, проблемаҳоро нигаристан мумкин аст ки ман кадом шароит ва кадом масъала ман мустақил ҳастам. он омилҳои иқтисодӣ аст ки ман аз падарам ё аз модарам вобаста ҳастам ва дар ин масъала ман аллакай мустақил нестам, зеро ман дар зери тобеи онҳо, дар фишори онҳо, дар зери назорати онҳо қарор дорам. ин аллакай мустақилият нест, ин тобеият аст. ва дар масъалаҳое ки ман мустақил ҳастам ҳамчун мани ман, ин масъулиятҳое ки ман барои ман вогузор карда шудааст, ман дар ҳамон масъулиятҳои худам мустақил ҳастам. албатта ҷавонҳои мо мустақил ҳастанд нисбати замонҳои пеш. ҳоло дар замони ҳозира бошад ҷавонҳои мо албатта мустақил ҳастанд, барои он ки худ бисёртар ба хонданҳо дохил, ба донишгоҳҳои олӣ, муассисаҳои олӣ дохил мешаванду ана ҳамон фикру ақидаҳои хешро мустақил баён карда метавонанд. хуб, дар баъзе мавридҳо мустақил шуда метавонанд, аммо дар баъзе мавридҳо не. дар кадом маврид? дар мавриде ки масалан чун медонем дар мавриде агар оиладор шавӣ, чун бояд дар урфияти мо, дар анъанаи мо омадааст ки бояд аз падару модар маслиҳат пурсем, ё дар минтақаҳои деҳот бошад маҷбуран гӯем, агар як каме сахттар гӯем, агар ҳамин гуна одат аст ки мегӯянд ки мо аллакай номзад карда шудем, дар ин ҳолат мустақил шуда наметавонанд. аммо агар аз дигар тараф гирем, имрӯз ман дар ҷодаи журналистикӣ таҳсил кардам, пас аз хатм аллакай имрӯз соҳиби кор ҳастам ва дар ҷодаи корам хуб мустақил ҳастам ва дахолати падару модарам ёе ки ягон ба ҷуз аз корхона чун қонуну қоидаҳои худро дорад, дигар нафар масалан ба ман ба мустақилияти ман халал намерасонад. хуб, ташаккури зиёд. чун мо гуфтем мустақилият ин паҳлӯҳои зиёд дорад, зери ин мафҳум, зери ин калима хеле мавзӯъҳои дигар низ мавзӯъ
و دیگر نهان هست که آن را باید گفت، مثلا مستقلیت انتخاب همسر، مستقلیت اقتصادی، مستقلیت انتخاب کسب، مستقلیت اندیشه کردن، مستقلیت فکر بیان کردن و دیگر مستقلیت ها. برای آن که ما کمتر مشخص کنیم، از این لحاظ یک باید جوانان عزیز ما معین میکنیم که در کدام سمت ما مستقل هستیم، در کدام سمت ما مستقل نیستیم و در کدام سمت ما مستقل باشیم خوب است، در کدام سمت به هر صورت وابسته بودن خوب است، یعنی که وابسته بودن تماما خوب نیست. اندیشه شما رو میپرسم. سوال اولی من برای شما چنین است که جوانان ما در انتخاب کسب امروز مستقل هستن، یعنی خودتون کسب رو انتخاب میکنید یا اینکه نه؟ برام خب کسب انتخاب کردن اولو به خود شخص وابسته است. البته گپی این کلانو رو گوش کردن لازم است، گپی وایهای هم گرفتن لازم است، اما بیشتر به شوق و هوس خود نگاه کرده، فکر خود را گرفته کسب انتخاب کردن به فکر من. شما خودتون انتخاب کردید یا اینکه در مشورت؟ البته من خودم انتخاب کرده هستم. تشکر، سلام باشید. خب شما چی میگید فتیح؟ فکرهای شهزاده واقعا فکرهای خوب بودن. یعنی مستقلیت در انتخاب کسب گوناگون می شود. هستن شخصانی که در انتخاب کسب مستقل هستند. از حیات خودمون بگیم بچه‌ها، مثلا در انتخاب کسب ما مستقل بودیم میگیم؟ مستقل بودیم، ولی باز مستقلیت کسب انتخابی در اون است که یعنی از پی عقیده و اندیشه های خود رفتن است و نسبت اندیشه های دیگرها یعنی چه بی‌طرف بودن نه، ولی این خود رو دستگیری کردن است. ما می توانیم در هنگام انتخاب کسب مصلحت های بعضی از اشخاص نزدیک خود رو به خود گیریم، ولی مقصد اساسی ما، فکر و عقیده ما، اعتقاد ما نسبت به کسب انتخاب کرده ما بسیارتر است و یعنی همون شخص در انتخاب کسب مستقل است که خودش انتخاب کرده است، از پی همون آرمان های خودش رفته است. شخصی که نسبت فکر دیگران کار میکند، مثال گیریم اگر جوانان حاضر کسب را از روی درآمدناکی آن انتخاب مینمایند، یعنی آنها از پی شوق و هوس اساسی خود نمیروند. تشکر دوستان. مسئله ذوق و گویم که تحمیل دیگر فکر البته موضوع دیگر هست. من به هر صورت از شما تشکر میگم. جناب ها باز چه فکرها هست؟ ما مستقل هستیم در انتخاب کسب یا اینکه نه؟ فکر من چنین است که هر یک مستقلی، یعنی که مستقلی اصلا سمت‌های گوناگونی خود را دارد. هر یک همون سمت‌های مستقلی دانش مخصوصی خود را طلب می‌نماید. اونه که ما کسب خود را انتخاب نمودیم، مثلا نور دهم صنف بودیم، ما با نمودی گوناگونی کسب‌های گوناگون یعنی که آشنایی پیدا کردیم، با طلبات آن شناس کردیم، یعنی که باز مصلحت از استادان، از والدین، مثلا باز گویم اگر جهت اقتصادی نیز دارد هنگام کسب انتخاب کنی یک نمودی فعالیت، خودی مصلحت پرسیدن نیست. این به فکر من یک مستقلیتی هست که در نتیجه دانشی که شخصیت به خود یعنی که گرفته است وابستگی پیدا می‌نماید. تشکر. تصمیم نهایی رو در انتخاب کسب خودتون انتخاب کردید یا اینکه خودتون گرفتید؟ تصمیم نهایی من در آخر انتخاب خودتون بود. خوب تشکر. باز چی بچه‌های عزیز، خوب من از شما ما گفتیم که ما خودمون مستقل بودیم یا اینکه نه در انتخاب کسب؟ بله من هم مستقل بودم. در بعضی حالات هست که از پدر و مادر مصلحت میپرسیم و همون پدر و مادری که به ما مصلحت میداد وقتی که ما از راه همون میرویم، بعضی شخصان شوق و هوس ندارن به همون کسب یا به همون جاده‌ای که اون پدر و مادرشون انتخاب کرده است و میخوانند، لیکن با شوق زیاد آن رو با شوق زیاد نمیخونن و در آخر تا آخر در همین جاده کار و فعالیت کرده نمیتونن. تشکر. خب به فکر من برای هر یک جوان باید انتخابی آزاد داده شود که وای کسب خودش رو خودش انتخاب کند، لیکن ما به ما آزادی داده شد گفته سرحد رو نگذاریم، باید با پدر و مادر نیز صحبت کنیم و شخصا من خودم نیز همین طور با صحبت لیکن با انتخاب خودم به جایی میخواستم حجتام رو سپردم. تشکر. همان آزادی که گفتید باید داده شود و از آن سوی استفاده نباید شود امروز در جامعه هست یا اینکه نه؟ بله دیده می شود. تشکر. باز چند شما مرحمت. ما جوانان هر گونه ایم و مثلا اگر خودم رو گیرم، من اختصاصی خودم رو خودم انتخاب کردم، ولی باز میخواهم که
фикри волидонамро фаҳмам ки масалан розиянд. Боз паҳлӯҳои дигараш ҳаст ки онҳо аз мо бештар таҷрибаи кофӣ доранд. Онҳо ба мо мефаҳмонанд ва мо боз ба ҳамин интихоби кардаи худ пурратар боварӣ ҳосил мекунем ки ин роҳи интихоб кардаи ман яъне дуруст аст. яъне мо мустақил ҳастем, вале боз мехоҳем ки аз ягон кас машварат, маслиҳат пурсем. Ташаккур. Биёд ҳамин ҷо бачаҳои азиз, мо гуфта истодем ки мо маслиҳат мегирем, машварат мегирем. Аслан маслиҳат гирифтан ва машварат гирифтан дар мустақилияти мо халалдор мешавад мустақилияти мо, ё ки халалдор намешавад? мо оё омехта накарда истодем масалан маслиҳат гирифтанро бо мустақилият? Масалан, ман метавонам ки мустақил бошам ва маслиҳат гирам. Ин дуруст аст ё ки агар ман маслиҳат гирам, аз ин бармеояд ки ман мустақил нестам? Чӣ гуна аст? аслан зери мафҳуми мустақилият шумо чӣ мефаҳмед? Биёед ҳамин шавад. мустақилият ин тобеъ нашудан мебошад. Ман ҳаминро мефаҳмам. Ман ба касб интихоб кунӣ, ман падару модарам аввалон норизо небудано, лекин гуфтагӣ буданд ки ман онҳо хостагӣ буданд ки ман доктор шавам. Неки табиб бошам. Сани онҳо гуфтанд ки ту ҳатто аз ҷиҳати иқтисодӣ ҳам онҳо тайёр буданд ки ҳамаша таъмин мекунем. Ба душанбе меравӣ, мехонӣ. Ман худам нахостам, чунки ман табиб шудан, ман қаболияти табиб шудан надорам ва шавқу ҳавасам ҳам нест аст. Ман ин касбро интихоб кардам ва ба онҳо фаҳмондам ки ин касб ҳам ба мисли табибӣ ҳаст. Мо одамони солим ки кор мекунем. Табибон бошад одамони аз ҷиҳати ҷисман бемор ки кор мекунанд. Мо аз ҷиҳати психикашон вайрон одамон ки кор мекунем. Бале. Ташаккур. Яъне интихоби шумо буд. Интихоби ман буд. Ташаккур. Мустақилият гуфтам, чӣ мефаҳмем? мустақилият воқеан як мафҳуми кул, яъне бузург мебошад ва дар он дорои ҷузъҳои худ мешавад. Мустақилияти мисол гуфтем дар соҳаи интихоби ягон чиз, мисол мегӯем интихоби либос ёки касб, ягон дигар намуд фаъолият ё машғулиятҳо шуда метавонад. Аммо мустақилият ин яъне ба воситаи рафтор ва ҳаракатҳои худро ба ақидаҳои худ тобеъ кунонда мебошад. вақте ки шахс ба воситаи ҳамин афкор ва эътиқоди худ амал менамояд, ӯ мустақил аст. ҳозир гуфтем ки оё агар маслиҳат пурсад ҳамон шахс мустақилияташ халалдор мешавад ё не? халалдор мешавад дар ҳолате ки ӯ мувофиқи ҳамо ва ё машваратҳои дигарон амал кунад. агар маслиҳат гирад вале амал накунад, ӯ мустақилияти ӯ халалдор намешавад. ӯ дар мустақилияти худ хуб интихобдор аст. Ташаккур. Ман фаҳмидам шуморо. Ки тарафдор ҳаст ё ин ки зид ҳаст? Мо гуфтем ки агар масалан мо маслиҳатро, машваратро гирем ва мувофиқона амал накунем, оё халалдор мешавад мустақилияти мо ё ин ки не? Марҳамат. чӣ тавре ки шумо ва Фатҳиддин гуфтанд, барои вақте ки мо мустақилият мебошем ва маслиҳат мегирем, ин ба мустақилияти мо халал мерасонад. барои чӣ? барои он ки вақте ки шахси дигар ба мо маслиҳат медиҳад, вай фикри моро парешон мекунад. парешон мекунад барои ягон коро кардан, масалан барои донишгоҳ даромадан. вақте ки он кас дигар фикро гӯн ки мана ин ихтисос нағз, мана ин ба тударо нағз мешавад, гӯн агар мо ба фикр мефароем ки ёки ин корро кунам ёки ин корро, барои ҳамин. Ташаккур. Марҳамат. ба фикри ман барои мустақил шудан машварати дигар кас, маслиҳати дигар кас таъсири манфӣ ҳам расонида наметавонад, мусбат ҳам. зеро ки мутахассисон исбот карданд ки вақте ки инсон аз шумо машварат мепурсад ё ки маслиҳат мепурсад, ӯ аллакай қарорро қабул карда шудааст. танҳо тасдиқи онро фикр карда истодааст. шумо чӣ нагӯед, дар охир гуфти худашро иҷро мекунад. мустақил мемонад. вақте ки агар шумо тасдиқи онро диҳед, ҳам беҳтар мешавад. ин боз мусбиттар таъсир мерасонад. аммо гарчанде ки дигар касбҳоро пешниҳод кунеду ана инро интихоб кун, ва ки аллакай худаш интихоб карда шудааст, дар ҳамон фикри худ боқӣ мемонад. Ташаккур. гапи фикри шумо дуруст аст, валекин одамоне ҳастанд ки ҷавононе ҳастанд ки фикри худашонро боло баршта наметавонанд, пеш бурда наметавонанд. одамоне ҳастанд ки ҷавононе ҳастанд ки фикри падару модарро мегиранд, сони фикри хешу табора мегиранд ва мегӯянд ки значит ина гаран дар кор будааст. фикри сеюм пайдо мешавад, дию пайдо мешавад, фикри дигар пайдо мешавад ва онҳо дудила мешаванд. ҳамин хеле одамоне ҳастанд ки бо ҳамин роҳ ки рафта бо дигар касб интихоб мекунанд, сони оянда ба рафта, сони бо мегӯянд ки ман бекор гапи ба ёд даромадам. ҳамин гапаам ҳаст ко.
ҳоло мо ки мафҳуми мустақилиятро бисёр истифода бурда истодаем, гарчанде ки дар дилхоҳ касбе ки мо интихоб кардем ё дигар чиз ва ҳоло барои ҷавонон касби интихобкунӣ истода бошад, мо ду мафҳумро истифода мебарем. Мафҳуми престиж, даромаднокӣ, анамун касб. ва то ҳамин ҳам исбот карда истодааст ки инсон дар як меъёр мустақил ҳам нест. бале албатта 100% буда наметавонад. мо гуфтем ки нисби аст, калимаи нисби аст албатта. хуб чун зиндагии мо дар доираи нисбият сохта шудааст, хоҳу нохоҳ нисбӣ мешавад. Марҳамат. ба фикри ман агар шахс худро мустақил ҳисоб кунаду аз ягон кас маслиҳату машварат пурсад, ин ягон ҷои манфӣ надорад. зеро ба мустақилияти шумо халал намерасонад. Чунин фикр мекунам. Зеро ӯ масалан фикри худро дорад, қарорашро қабул кардааст, вале мехоҳад боз маслиҳат пурсад. Боз маълумоти худро дар бораи ин ё он кор бисёртар, яъне зиёд кунаду боз ба ҳамин ваи худ ба қарори худ комилтар, боварии худашро боз зиёдтар кунад. Яъне халал намерасонад фикри машварат, маслиҳат. ташаккур. ҷавони азиз, биёед ҳамаи ҳамин саволҳо, саволчаҳо ва ҳамин суханҳоро ҷамъбасташро ман ба устод вогузор мекунам. Устод, фикри ҷавононро чӣ гуна ҷамъбаст мекунед? Чӣ хулоса гирифтед барои худатон? бисёр баҳси бисёр аҷоиб шуд. Ман вақте ки гап сухан дар бораи худи мустақилиятнокӣ меравад, ин яке аз сифатҳои мусбии иродавӣ аст. мо ҳозир ҳангоми баҳс кардан бештар бо тарафҳои манфишам камака гуфтем ки мустақилиятнокӣ мумкин таъсири манфиам расонад. аммо ин аз рӯи мегӯем ки илми психология мафҳум ҳамчун мафҳуми сифатҳои иродавии мусбӣ ба ҳисоб меравад. ва имрӯз олимон ҳатто исбот карданд ки яке аз сифатҳои пешбаранда барои ҳар як инсон ба вуҷуд омадааст ва барои пешрафти инсон умуман таъсири мусбӣ мерасонад. умуман худи мустақилиятнокӣ чист акнун? Мустақилиятнокӣ яъне ки ҳар як инсон дар назди худ вақте ки мақсад мегузорад, ҳар як инсон мақсадаш аст, чунки бемақсад ҳар як қадами мо нест, мақсад мегузорад ва барои расидан ба мақсадҳои худ худаш танҳо қарор қабул мекунад. анами танҳош ба моз истода мегузарам, танҳо қарор қабул мекунад ва барои расидан ба он кӯшиш мекунад. баъд масъалаи мо гуфтем ки маслиҳату машваратҳо ҳаст. танҳо қарор қабул мекарда бошад агар чӣ гуна таъсир мерасонад. акун давраи кӯдакиро мегузарем, асосан мустақилиятнокӣ кай пайдо мешавад. ман агар дар бораи худи ҷавонон гӯем, агар имрӯз олимон бештар исбот карданд ки мустақилиятнокӣ, сифатҳои умуман мустақилиятнокӣ дар синни ҳамон то мактабӣ оғоз меёбад. ҳамин аввалин маротиба кашфияти ман пайдо мешавад дар як кӯдак, яъне ки ман худам мехӯрам, ман мепӯшам, ман яъне ки мани худашро нишон медиҳад ва мустақилиятнокӣ ӯ аст. яъне ки аз ҳамон вақт яъне ки индивид, фард гӯем агар ба шахсият табдил меёбад. шахс чист акун? шахс ин як индивиде ки дар ҷамъият нақши худро дорад ва мавқеи худро дорад. нақшу мавқеи худро дорад, ин ки мустақилиятнокӣ ӯро нишон медиҳад. аз ҳамҷо оғоз мешавад. вақте ки агар дар ҳамон сину сол агар фарзандро ҳангоми тарбия кардан падару модар ба мустақилиятнокии кӯдак агар таъсири манфӣ расонад, ӯ дар оянда дар зиндагӣ бисёр масалан азоб мекашад. вақте ки ягон мушкилӣ дар зиндагӣ пайдо шавад, танҳо яъне ки худаш ҳамин муаммои ҳал карда наметавонад. дуюмаш касе ки хоҳад ӯро истифода бурда метавонад. барои чӣ? чунки ӯ анамин мегӯем ки аз рӯи мустақилиятнокӣ имрӯз сифатҳои ҳамчун иродавии мустақилиятнокӣ аст. баъд як сифати тафаккур ҳам аст, номаш мустақилнокӣ аст. акун ҳар ду фарқаш чи аст? аз оне ирода бошад агар вақте ки душори монеҳо пайдо мешавад, барои ҳал кардани ҳамон душори монеҳо худаш қарор қабул мекунад ва худаш бартараф месозад. аз оне сифатҳои ақлии мустақилиятнокӣ бошад агар вақте ки дар зиндагӣ ягон мушкилӣ, проблеме, масалан як масъала баромадааст, масалан математикӣ аст, худаш мустақилнокӣ ҳал мекунад. яъне ки сифатҳои мегӯем ки ақлӣ мустақилиятнокӣ аст, инаш бошад агар сифатҳои иродавии мустақилиятнокӣ аст. имрӯз ду мафҳум истифода бурда мешавад. ва намин вақте ки ҳозир гуфтем ки ҳангоми интихоб кардани касб маслиҳат мепурсанд ва баъди маслиҳат гуфтанд ки маслиҳат пурсидан, вақте ки он кас гуфтанд ки шумо ба ҳамон институти тиббӣ дохил мешавед, он кас баъд бо исбот кардан ки не ман вайро наметавонам, ина мустақилиятнокӣ аст. яъне ки мустақилиятнокӣ чи аст? яъне ки фикри худро озодона гуфта тавонистаанд, яъне ки ҳамин кор мешавад, ҳамин кор намешавад. ҳамин ҷиҳатҳои хубӣ дорад. ҷиҳатҳои бо камакак мо гуфтем ки ҷиҳатҳои манфӣ дорад, гуфтем ва худбаҳудӣ ки алоқамандӣ ҳам дорад. ва худбаҳудӣ аз ҳад агар зиёд шавад, агар имрӯз мегӯем ки худбаҳудӣ ҳам паст, миёна ва баланд аст. ҳама вақт худбаҳудӣ агар ки мо мустақилиятнокии кӯдак агар таъсири манфӣ расонем, худбаҳудӣ паст мешавад. яъне ки дар рух ман гунаҳкорам пайдо мешавад, дар худбаҳудӣ паст мешавад. нафаре ки худбаҳудӣ паст мешавад, дар зиндагӣ барои ҳал кардани душори монеҳо худаш наметавонад. агар аз ҳад баланд шавад, дар яъне ки сифатҳои манфӣ худбинӣ инкишоф меёбад. ғурур, мағрур дигар чизо инкишоф меёбад. бале, фаҳмон. ташаккур устод. ташаккури зиёд. бинандагони азиз, моро тарк насозед, мо пас аз бахши реклама бармегардем.
ҷавони азиз, як мавзӯи хеле калон, мавзӯи алоҳидаи калон фикр мекунам ки баҳси мавзӯи хеле мо дар ин мавзӯъҳо баҳс кардем, аммо бояд ҷузъан бошад ҳам гуфта мегузарем. дар интихоби ҳамсар мо мустақиле меён ки не? ҷомеаи мо мустақил аст ё ки не? ва якбора бояд мегӯем ки мустақил будан хуб аст дар интихоби ҳамсар ё ин ки ба ҳар сурат вобаста будан хубтар аст? мо бояд мустақил бошем. барои чӣ? барои он ки бо ҳамсар мо зиндагӣ мекунем, не шахсе ки аз ҷониби мо мисол қарор қабул мекунад. дар ин ҷо мо мустақил ҳастем. дар ин ҷо мустақилияти мо зарур аст, яъне интихоби мо зарур аст. мо то яъне агар вай бошем, фикри шахсии худро дошта бошем, мустақил шуда метавонем. вақте ки надошта бошем, вобаста бошем ба ягон кас ё ки ба мо падар модар, мустақилиятро аз даст медиҳем. ҳоло шумо оиладор нестед? аз ин лиҳоз гуфта наметавонед ки ҳоло мо мустақил ҳастем ё ки не? хуб, маромад, мо мустақил ҳастем ё ки не? шумо медонед чи ҳозир падару модар, масалан духтар бача баробари падару модаре гӯш мекунад дар рафти оила зиндагӣ ин пасту баландӣ дорад. онҳо дидагӣ ҳастанд баробар мо духтарҳо бисёри вақт фикри падару модарро баробар ба пеш меравем. ба ҳар сурат духтарҳо нисбат ба ҷавон писарҳо фикри падару мадарро мегиранд. хоб нохоб вобастатар ҳастанд нисбат ба ҷавонписарҳо. хуб, ҷавонҳо шумо чӣ мегӯед? воқеан ҳамин гуна аст ё ки дар ҷомеаи мо ҷавонҳое низ ҳастанд ки тасмимро падарашон ё ки модарашон ё ки бобояшон ё ки ҷониби дигар мегиранд? ман фикри худамро дорам. ман бо фатҳиддин 100% розӣ ҳастам. бояд барои интихоби ҳамсар ба ҷавонон аз тарафи падар модар бобо биби фарқ надорад 100% озодӣ дода шавад, барои он ки мо то охири умр бо онҳо зиндагӣ мекунем, на балки падару модари мо. шояд мо дар ҳамин асно масалан фикр мекунем ки ӯ ба ман мақбул аст, шояд хато ҳам мекунем ки масалан он чизе ки онҳо дида метавонанд шояд мо дида натавонем. вақте ки агар мо хато мекунем, ин айби худи мо аст. мо худомо ҷавоб медиҳем, ислоҳ медиҳем, азоб мекашем. ин ҳам як намуди мустақилӣ мо худомо омода ҳастем ки он хатогиҳоамонро ҷуброн кунем. фаҳмо, ташаккур. хуб, ҷавонҳо шумо чӣ фикр доред? ба фикри ман ин масъулияти падару модар хеле хуб аст, барои он ки он падару модар рӯзгордида ҳастанд, аз пастию баландиҳои рӯзгор гузаштага ҳастанд, медонанд ки чӣ гуна пастию баландиҳо дорад ва дар бисёр фоизи зиёди мон барпо шудани мо оилаҳо бо масъулияти падару модар шудаги мо оилаҳо хуб вайрон нашуда истодааст. лекин аммо ҷавононе ки бисёр вақт бо мустақилии худ шуда мустақилона оилаи худро барпо кардан ба вайроншавӣ омада расидааст. агар оила демократӣ бошад, мо худомо интихоб менамоем. оилаи шумо демократӣ аст? ҳамсояи шумо демократӣ аст? намедонам. Лек дар ҳоли ҳозир агар гирем дар ҳоли ҳозир гирем ҳам фикри худи фарзанд гирифта мешавад, ҳам аз они волидайн ва сипас خلاصه امی برآورده می شود. تشکر. نه فقط تمام فکری والدین یا تمام فکری فرزند. الکی والدینی دانی حاضره الکی در کردن که الکی والدینی حاضره که الکی در کردن که مستقل دادن خوب است. فکری فرزندم گرفتن لازم. همین مضمون به الکی اون والدینی حاضره شناسند. تشکر. فکرام همون аз падару модарам пурсидан ин эҳтиром аст, барои ҳамин ба мустақилияти мо ҳеҷ дахолате надорад. халалдор ворид намекунад. бале, ташаккур. фикри ман имрӯз ҷомеаи мо пешрафта аст, зеро ки ҳар ҷавоне ки оила бунёд кардан мехоҳанд, волидон розӣ бошанд ҳам як бор писару духтар якдигишонро мебинанд. ин аллакай мустақилияти онҳо. мисол вай духтар бинад маъқул накунад, ҳеҷ гоҳ ӯро маҷбур намесозанд ки ба ҳамин ҷавон оиладор шавад. анамин чиз дар ҳамаи маҳалҳо ҳозиро дида мешавад. ва ин хуб ҳаст ба худи онҳо гузоштанд. ташаккур. ҳаст боз андешаи дигар? маромад. чӣ хеле ки ҳозир ҳама мегӯяд аз падару модар пурсидан дар кор, лекин ҳозир ҳам ту фаҳмем, ман худам аз деҳот ҳастам, бисёро мегӯянд ки дар деҳот ин хеле ҳама мепурсад аз падару модар гуфти ҳамонҳо мешавад. не, ҳозир дар он ҷо ҳам ҳама бо фикри худ ҳам духтар ҳам бача кор мекунад. ин ба ягон кас таъсири манфӣ намерасонад. агар ҳамсаре ки ба ҳамин кас якта савол медодани ҳастам. хуб, шумо якта духтари интихоб кардед.
گوش کنید یک دختر انتخاب کرده لیکن پدر و مادر راضی نیست است شما چیکار میکنید یا همون میگیرن میگید یا که به هر صورت وابسته میشوید не барои он ки ман хеле ки гуфтам ҳозир камтар пеш оилаи мо оилаи демократия аст ҳама чи хости худашро мекунад вале ҳамтун мепурсад аз падару модар иҷозат мегирад фикри мо фикри бачаҳо барои онҳо чи важни аст муҳим аст агар шуморо мегиранд ин нафар боварӣ доранд ки маъқул кардаашонро падару модарашон гирифта медиҳанд албатта вай ҳоло лаҳзаи ба фикри ман ҳоло лаҳзаи ҳамон лаҳза нарисидааст аммо боварӣ дар он дорам ки агар писанд биёяд албатта ягон монеагӣ намешавад ташаккур ҷавони азиз шумо дастакҳо доред ки сурху кабуд ҳаст ин тор мекунем дар мавриди оиладорӣ тасмимро худи мо мегирем агар ҳа шумо кабудро нишон диҳед як нафар мегӯяд ки не ба ҳар сурат волидон мегирад чаро масалан шумо кабуд кабуд хуб яъне шумо барои ин нуқтаи назар ҳастед ки ба ҳар сурат мо худамон тасмим мегирем биёед ман бо шумо камтар набошад баҳс кунам ба ҳар сурат масалан ман мушоҳида мекунам ки ҳаст масалан дар мо оилаҳое ки ё ин ки махсусан бонуҳое ки ба ҳар сурат фикри интиҳоӣ фикри волидон ҳаст ва ҳоло мо шоҳид ҳам мешавем ки ҳатто мастиҳа напурсида ҳам ба шавҳар медиҳанд ин гуна ҳолатҳоро шумо вонахӯрдаед дар ҷумла нест магар албатта ин чунин ҳолатҳо ҳаст то замони ҳозира ҳаст ки оилаҳое ҳаянд ки духтарашонро метиҳанд духтар намепурсанд фикри вайро намегиранд аз тарафи писар низ дида мешавад ки напурсида ту ҳамин духтарро мегирӣ ҳамин духтар ё ки например ё ки мисол агар хеш бошанд хеши дур инҳо оилаи нағз гуфта оилаи нағз аз ҳисоби падару модарашон аз ҳисоби ҷои кораш нағз хондагӣ гуфта фикри онҳоро нагифта низ вай мекунанд тасмим мегиранд ташаккур зиёд устод ба ҳар сурат боз ҳам хулосаи интиҳоӣ аз шумо аст ки мо имрӯз дар мавриди аз баҳси ҷавонҳо чӣ дарёфтед ки мо мустақил ҳастем ё ки дар интихоби ҳамсар имрӯз мушоҳида мешавад ки дар интихоби ҳамсар на ҳама вақт масалан ҷавонон худашро интихоб мекунанд масъалаи умуман вақте ки дар бораи мо мустақилиятнокӣ мегӯем вақте ки падару модарон ба ҷои фарзанд интихоб мекунанд бештар ва худи гуноҳи фарзанда худаш ҳам ҳаст барои ин ки бисёр фарзандо мо чанд нафар ҳақиқатан мо машварати психологӣ гузаронда гастем дар натиҷаи ҳамон ҳозир инҳо гуфта истодем мо мушоҳида карда истодем ба хотирам оварда истодем ки чандташон суҳбат мекунем ҳамин дар интихоби масалан ҳамсар он нафароне ки имрӯз оилашон ҳақиқатан муаммоҳо доранд бисёрашон мегуфтанд ки анамин интихоб аз тарафи падару модарон буд мегуфтанд яъне ки ман мехостам ба каси дигар оиладор шавам аммо падару модарам хостанд ки ба ҳамон кас оиладор шаванд яъне ки дар ин ҳолат яъне ки худи мегӯем ки дар худи фарзандон ҳам ҳаст барои чи чунки дар ҳамон вақт масалан худи фарзанд ки мустақил набуд фикри худашро озодона баён карда наметавонад имрӯз дар илми худи психология бисёр мегӯем ки олимон масъалаи мустақилиятнокӣ умуман вақти ҳамин даврҳои советӣ тамоми педагогҳо психологҳо бештар таваҷҷӯҳи худро ҳамин ба масъалаи мустақилиятнокӣ равона карда буданд яке аз ин масъалаҳо масалан Макаренко буданд Макаренко мегӯяд ки вақте ки умуман ҷавонон ҳамин наврасонро ҳангоми тарбия кардан аввал ҳамин мустақилиятнокӣ аз чӣ оғоз мешавад вақте ки мустақилиятнокӣ дар онҳо оғоз инкишоф меёбад онҳо дар зиндагӣ баъд метавонанд ҳам фикрашон озодона баён карда тавонад ҳам барои падару модарашон исбот ҳам карда тавонад падару модар имрӯз ҳамаи мо мана падару модарам ҳастанд мо вақте ки агар ягон факт тоқате падару модар ба ягон масалан фикри худамонро баён карда тавонем агар он вақт падару модар ҳамон фикри моя қабул мекунанд он қароре ки мо қабул карда будем онҳо қабул карда метавонанд баъд Макаренко мегӯяд ки якум вақте ки фарзанд ҳангоми тарбия кардан якум чизи асосие ки ҳаст барои мустақил шуданашон мегӯяд намин фаъолияти ақли онҳоро инкишоф додан аст намин хондани китобу намин дониш гирифтану маънавиёту маҳорату малака ҳамаи онҳо мегӯяд дуюмаш фарзандро аз хурдӣ ба меҳнатдӯст кардан чунки даврҳои советӣ агар бинед агар бештар ҳозир мо чанд ҷавонон гуфтанд ки назар имрӯз ҷавонон назар ба ҳамон даврҳои камтар пештара имрӯз мустақилтар ҳастанд гуфтанд ба фикри ман ин қадар ин ҳоли ягон кас исбот накардааст ки мустақил аст даврҳои мегӯем ки даврҳои советӣ мустақил буданд ҷавонон бисёр масалан фикрашонро баён мекарданд дуюм мегӯяд ки меҳнат ҳамин бачаҳои мактаб мебурданд аз мактаб масалан мегӯем ки ҳамин меҳнат пиёз
чиндан мерафтанд ё манам пахтачинӣ мерафтанд, ҳама ин яъне ки дар онҳо чӣ инкишоф медиҳад? Меҳнатдӯстӣ ҳам имрӯз мегӯем ки ҳамин сифати иродавӣ мустақилиятнокӣ инкишоф медиҳад. Сеюм чизи асосие ки мегӯяд барои мустақилиятнок шудан ҳамин ҷомеанда муносибат карда тавонистан аст мегӯяд. Коллективизм муносибат карда тавонистан. Имрӯз мо якчанд нафар муроҷиат мекунанд, фарзандашон мактаб аълохон ҳаматарафа зур мехонад, аммо ягон кас кати муносибат карда наметавонад. Ба ҳамон як калимае ҳаст имрӯз ботаник мегӯем. Якчанд падару модаро хата ҳангоми суҳбат кардан вақте ки фарзандашон ҳамаи раҳҳои масалан баъд рафтанд, бача худаш аълохон асту зиндагида чунки синфан мавқеъ пайдо кардан натонист айсуми муносибат кардан, мо медонем ки дар синни наврасӣ фаъолияти пешбарандаи муносибат кардан муошират кардан бо ҳамсолон аст. Ҳама он чизе ки наметавонад мустақил ки нест ҳамин чиз ба хондан ба зур падару модарон ҳамин аз ҳамсинфонашу аз ҳамин муносибатҳо ки инро ҳама вақт дур кардагиаст муносибат карда наметавонанд, ҳамон сабаб шуд ки яъне ки корҳои мегӯем ки ҷиноят меравад. Ва падару модарашон мегуфтанд ки ман фарзандам нағз масъалаи хонданро тайёр кардем, аммо ҷомеа ва иҷтимоӣ тайёр накардем, яъне ки ҷомеанде мавқеашонро пайдо карда натавонист. Чорум чизи асосие ки ҳаст ҳамин сифатҳои иродавӣ инкишоф додан. Ҳамон якумаш мегӯем ки масъулиятшиносӣ, ташаббускорӣ, манамон низом, дисциплина мегӯям. Низом, баъд анамон исполнитель мегӯяд, яъне ки иҷрокунанда. Анамин фарзандам чизое бояд ки инкишоф додан зарур аст ки ҳамин чиз бошад агар анамин ҳозир гуфтем ки ташаббускорӣ аст. Ташаббускорӣ як чизе масалан худаш идеяш карда омада инициатива худаш омада ҳамин корро мекунад, падару модараш нишон медиҳад. ё ин ки масалан масъулиятшиносӣ дар бораи имрӯз кӯдаконе ки мо биям бисёр мебиёранд, мо худам бисёр машварат мегузарем, падару модарон бисёр вақт муроҷиат мекунад ки фарзандам мехоҳам ки дар оянда масалан лидер шавад мегӯяд. Масъалаи ҳамон лидершон яке сифатҳои роҳбарӣ доштан, яке аз сифатҳои роҳбарӣ доштан мустақил будан аст. Ҳар як падару модар имрӯз орзу мекунад ки фарзандаш як роҳбар шавад, як мустақил бошад. Ҳамин сифатҳои мегӯем ки масъулият бошад, ташаббускорӣ бошад, дигар сифатҳо бошад. Ва панҷумаш мегӯяд ки чизи асосӣ барои фарзанд, барои мустақил будан ин тарбияи ҷисмонӣ аст. Ягон масалан варзиш машғул шудан. Акун нигоҳ кунед, аз ҳамон макарем ки агар хулоса мекарда бошем, ҳангоми интихоби касбам нафароне ки ҳамон панҷ мегӯем ки ҳамон ҷиҳатҳо ки инкишоф ёфтага бошанд, агар ҳангоми интихоби ҳамсар падару модараш ба як бор фикрашонро баён карда исбот мекунанд ва масъулияти худошонро мегиранд. Чунки ин хеле ки гуфтанд оиладор шуд, оилаш ба камакак агар ягон оила мегӯем ки ҳамаш ҳамин оби равон бо ин намерад, инҷо пасту баландиҳош аст ва пасту баландиҳо худаш масъулият ҳис мекунад, ҳамин масъулияти худаш гарданаш мегирад, исполнитель иҷрокунанда худаш аст, ҳамин чизҳои ҳамаш иҷро мекунад. барои ҳамин ҳолат ба мустақилиятнокӣ бисёр масалан фоида дорад. аз ин ҷиҳат декем дар хулоса гуфтани ҳастан ки мустақилиятнокӣ ҳам тарафи мусбиш, вақте худато интихоб мекунед масъулият гардан ба мегиред, лекин тарафи бо дигараш ҳаст ки расми русми тоҷиконаро бояд ки гум накунед мегӯяд. Ин мустақилиятнокӣ аз ҳад зиёд мустақилиятнокӣ. имрӯз ман демография дар Голландия мегӯем ки яке аз ҳамин проблеми мустақилиятнокӣ намегӯем, ин дигар тарафуш аст, аз они баробари гендерӣ мегӯем, зану мард, баробарии зану мард имрӯз яке аз проблеми демографӣ шудааст. чунки мард кас мехоҳад аз он фикрҳои худашро баён кунад, озодона мустақилона зан кас аз он худашро мехоҳад. ин албатта таъсири бо манфӣ, ҷиҳатҳои манфиам ҳаст. Ташаккур устод. Устод сипос, ташаккур, саломат бошед. خب دوام میدیم بچه‌ها بیاد نباشد از آن گویم که کی از نگاه اقتصادی مستقل از جوان‌ها هست همین بین موقع نه به فکرم نیستی خواه نخواه طبیعی شما مستقل هستید از نگاه اقتصادی حالا در حال حاضر در اکون دانشجویی که هستیم کمتر به منت وابسته هستیم خواه نخواه وابسته هستید از پدر مبلغ میگیرید از مادر مبلغ میگیرید این چیزی طبیعی هست خب از نگاه اقتصادی وابسته بودن ما خوب هست بچه‌های عزیز چی جهت‌های خوبی و چی جهت‌های منفی دارد بیت همین رو کوتاه شرح میدیم از جهت اقتصادی وابسته بودن البته خوب نیست چون که از همه وقت پدر مادر رو زیق کردن گرید نمیشود پول گفتن گردن نمیشود ما خوب است که ما باید از دیگه باز حالا مستقل شویم هم فکر من خوب است اساسا پسر جوان پسران مستقل شوند اگر من میخواستم نقض میشود شکر بچه‌ها ایبرو با سعی ما پاتیس ما فکر من باشد وابسته بودن اقتصادی خوب است برای چی برای اون که با شخص این حس مسئولیت نکره رو بالا میکنه پدر و مادر به ما برای میکند پدر و مادر برای ما مبلغ گذاری میکند برای چی برای آینده خود وقتی که ما نیازمند هستیم حاضر پدر و مادر خواه نخواه با ما که نیازمند هستیم خواه نخواه با اونها تابع میشویم و اونها با ما مبلغ گذاری میکنند اما وقتی که اونها به یک سن سالی کلان بزرگ میشن پیرانسال میشن اونها با ما نیازمند میشن وقتی که ما حس مسئولیت ما هست در حقش ما از اونها احتیاجمند بودیم احتیاج اونها رو ما برآورده کنیم این
як чун ҷанбаи хубӣ дорад барои он ки меҳру муҳаббат. خب بینید حاضر اگر مثلا تصور کردید که من مستقل هستم من دانشجو هستم من مستقل هستم از من پس از درس کار میکنم میگم که من یگان کاری دیگر دارم الهاتا یگان کار میکنم و از نگاه اقتصادی مستقل نیستم و این معنی اون ندارد که در مثلا دعوت پیری پدر و مادر من با آنها کمک نکنم نه اگر من مستقل باشم هم من آینده حتما که کمک میکنم مثلا وابسته به این چیز شما مثلا چی میگویید که مثلا اگر مستقل باشید هم من فکر میکنم که یگان جهتی منفی ندارد میگن که نه به هر صورت وابسته بودن خوب وقتی که ما دانشجو هستیم باید به ما زمینه میگذار برای آینده مستقلیت مالیوی به دست آوردن ما وقتی که ما دو کارو یعنی یک بار میکنم خوندن هم کار این به ما خلالدار میرسوند. تشکر. خب مستقلی از جهت اقتصادی این خوب است زیرا که بعضی صفات‌های خودی شخصیتی ما به ما عادت شدنش نیست ممکن است اما یعنی که کارکنی ما در حال حاضر این خوب است اما معیاری داشته باشد که به فعالیت دانشجوی ما خلال نرساند. کم و بیش باشد خوب است از معیار زیاد نه. کم و بیش مستقل باشم خوب است از نگاه اقتصادی. خوب تشکر. باز کی چی اندیشه دارم؟ من با پدر و مادرم پیشنهاد کردم که من مستقل شوم و با یگان جا کار بدرایم. من از ناحیه هستم با اینجا به شهر آمدم. البته تنقیصی می شود سالی با از جهت مبلغ با تنقیصی می شود می شود لیکن خواه برای می شود لیکن پدر و مادرم نمیمونن چی نریسی داست و ما خودم همه ارکه کردن نیست یک اندازه ارکه کردن ممکن یک اندازه باشد ممکن لیکن میگوین که حالی اول خون با دست کار میکنه حالی وقت است. به سوال شما ارکگی کردن پاسخ ما همین است که و ارکگی نه برعکس این زمینه گذاشتن برای مستقلیت اقتصادی و آینده ما میباشد. وقتی که آنها چی میگن وقتی که ما نیم مهنت کنیم یا که درآمد مالیوی بگیریم هم دانش اندازی کنیم ما از پای هر دوش کارمون ناپوره میشه. وقتی که اونها با ما زمینه میگذارن ما فقط همیشه فکر و اندیشه خود درباره تعلیم کنیم وقتی که ما متخصص خوب میشیم علاقه این خودش مبلغ میبیاید. فهمم. زمینه گذاری است. ما شما رو فهمیدم. شما زیاد هستید. خب شما رو میفهمم. شخصانی که مستقل هستند از جهت اقتصادی آنها میتوانند در همین دانشجو باشند اگر از حد زیاد مستقل باشند اگر و به همون و درس خود و کار نمیتونن. مسئولیت حس نمیکنن لیکن در اوان پیری میگن که من پولم رو خودم یافتم از جهت اقتصادی خودم کلان شدم و پول رو یافته خودم و خودم خانه و همون دانش انداختم و من در همون دانشگاه با کوشش و غیرت خودم کار کردم گفته حرمت و احترام نسبت من شما رو فهمیدم. یعنی شما گفتنی هستید که مغرور میشد و میگه که من کردم همش من شما رو فهمیدم. خوب میگفتنی هستم اینها گفتن مغرور میشوند لیکن مغرور نمیشود با تربیت پدر و مادر وابسته است. اگر پدر و مادر تربیت درست داده توانسته باشد اگر این چیز نمی شود. تشکر. خوب مامان. خب اینجا شاهزاده گفتند که مثلا بسیاری وقت از جهت مبلغ تنقیصی میکشیم و پدر و مادرشون یعنی وای میکنند مثلا چی فرسانیم گفته میپرسند تامین میکنند و شما گفتید که این علاقه ارکگی است یا نه. با فکر من این ارکگی نیست زیرا استاد صدرالدین عینی در کتابشون گفتند که با دختر پول رو مبلغ رو زیادتر ده تا که او راه گم نزند با پسر پول رو کم ده تا که او به راه درست رود. از این سخنان برمیآید که دختران یعنی اگر پول رو شوند با پول تامین شوند برای کج برای نادرست نمی روند. اگر با پسران پول زیاد رو دهید آنها مثلا فکر میکنم که مستقلیت خود رو درک نمی کنند وابسته می شوند از پدر و مادر و فکری من این است که اگر پسر بچه ها بیشتر مستقلیت رو به دست آورند از سن خردی باشد هم اگر وابسته نباشند از پدر و مادر باشند ولیکن باز مسئولیت خود رو بیشتر حس کنند و درک کنند این به فکری من خوب تر است. تشکر. من با واقعه ها رو شنیده بودم که جوان پسر اگر از حد زیاد میخواهد پول دهد و با کلان سالان با اون پول دهد و از راه خود برآمده میرود. من شنیده بودم این کارها رو
асосан духтарбачаҳо ин хеле неде мисол духтарбача агар чӣ қадар пул дидагар духтарбача ҳаракат мекунад теҷамкор шавад ҷамъ кунад маблагро ҷамъ кунад бачаҳо паҳм мекунад масалан мо чошида мегардем маблағ ман инро гуфтани ҳастам ки кореро ки мо мекунем иҷро мекунем аз тафаккури мо бармеояд мо аввал онро худ ба худ месанҷем ку барои ҳамин ин дар ҷавон ҳозир ки гуфта гузаштан ин хеле ҳодиса мешавад гуфта ин дуруст аст мавридҳое аст ки мо ин ҳодисаро мебинем аммо ҳозир ҳоло бисёри ҷавонҳо савияи донишашон баланд шуда истодааст онҳо кориро мефаҳманд тарафҳои корро мефаҳманд аллакай мусбӣ манфӣ чӣ гуна аст мефаҳманд аммо додани пул аз тарафи волидан ба писар бача ба миқдори зиёд агар бошад ба фикри ман метавонад ки самти ӯро дигар карданаш мумкин ташаккур духтарҳо не бачаҳои азиз бояд дар байни худамо агар пуламон зиёд бошад камтар аз худ меравем мумкине фақат воқеъ ҷавоб гӯед ҳамин гуна аст меравем ба ҳар хоҳу нохоҳ масалан ба худамон баъзе чизҳое ки иҷозат набояд диҳем иҷозат медиҳем агар маблағон зиёд бошад ҳастан писарбачаҳо мӯли вақт бо кӯча мегарданд шитоба мераванд писарбачаҳо ҷамъ мешаванд дискоклуб мераванд боулинг мераванд дигарҳо инҳо чизҳо мӯл агар пулашон мӯл шавад агар пулашон набошад агар ҷимака дарсшуро мекунанде хуб ташаккур аз ҳамин гуфтаҳои шумо бармеояд ки яъне дар идораи маблағ низ мо мустақил нестем не агар мо пуламон зиёд бошаду мо худро идора карда натавонем яъне мо мустақил нестем охир агар мо мустақил мебудем аз як нуқтаи назар мо мустақил мебудем охир мо идора мекардем ку ё ки нодуруст аст ҳар сухан ҷоеву ҳар нуқта маконе дорад ҳоло мо дар рафти донишомӯзӣ яъне донишҷӯ ҳастем ва фаъолияти асосии мо хондан аст мо бояд танҳо ба ҳамун фаъолияти донишомӯзӣ машғул шавем ин вақте ки ба мо мустақилияти иқтисодӣ дода мешавад мо мумкин ки аз ҳамун фаъолияти донишомӯзӣ як зина берун мебароем ё ба дигар корҳо машғул шудан мегирем яъне ба фикри ман ин ба фаъолияти донишҷӯӣ мо бояд ягон чизе ва халардор набошад ташаккур ҷавонҳои азиз дар ҷопон дар япония маблағи дохилшавиро волидон медиҳанд ва мегӯянд ки паноҳад бар худо дигар хонааш ҳам ҷудо мешавад донишҷӯ зиндагиаш ҳам худаш газета мекашонад дигар корҳоро мекунад ва худаш донишгоҳро хатм мекунад онҳо дар ду маврид то донишгоҳ дохил шуданд ва ҳангоми оиладоршавӣ ҳамин гуна будааст ки камтар кӯмак мекарданд ҳамонам ба пуррагӣ не камтар оё ба фикри шумо масалан ҳамон хубтар нест ки масалан мо азобҳои зиндагиро худамон бештар бинем ё ки ба ҳар сурат масалан мо мутаваҷҷеҳ бошем танҳо барои хондан ин аз ҷиҳати менталитет яъне ки маданияти мон халқият вобаста аст ки яъне ки агар ҳамун падару модаре ки ба фарзандаш пул мефирстанд вақте ки донишҷӯ аст он бояд донад ки мон падару модараш чӣ қадар машаққатҳои зиёд он пулро ёфта истодааст ва барои фарзандаш гуфта барои дониш андохтани фарзандаш ба он фирсонда истодааст яъне ки ба қадри қимати пули ёфтаи падару модараш расад мо мерасем ба қадри ҳамон қимат ё ки не гап сари ҳамин рафта истодааст масалан дар рӯшад мегӯянд ки то пулро худат наёбӣ ба қадраш намерасӣ мегӯянд ин гуна суханҳо чӣ хеле ки вайҳо гуфтанд аз тарбияи додии падару модар вобаста аст фаҳмидам ҳаст боз иловаи дигар ба ҳар сурат ташаккур иловаи дигар ман гапи шоҳзодава ё гуфтанд ки вақте ки писаро пул меёбанд онҳо кӯчагардӣ мекунанд аз худ мераванд аммо на танҳо писаро балки духтарон низ чунин мешаванд онҳо низ кӯчагардӣ мекунанд онҳо низ шист мекунанд бо дугонаҳои худ либосҳои гарон мехонанд аммо ин аз худи шахсият вобаста аст агар шахсият хуб тарбия кардагӣ бошад агар ки гуфти шумо қадри пулро донад вай беҳуда сарф намекунад ҳама пулро ҷояш ки сарф карда боқимондаашро ҷамъ мекунад ба ягон чизи нағз сарф мекунад ва ҳаракат мекунад ки хонданашро қисман бошад хонданашро маблағи хонданашро диҳад ташаккур хуб саломат бошед хуб ташаккури зиёд устод ба ҳар сурат биёед хулосаи ин суханҳоро ман ба шумо вогузор мекунам аммо пеш аз ин ман як ҳодисаро ёд дорам вақте ки ман ба хонаи шумо меҳмон будам кӯдакчаи хурди шумо тақрибан 2.5 сола буд ё 3 сола буд ва ӯ худаш хӯрок мехӯрд
و من از شما اگر یاد داشته باشید شاید از خاطرتون فراموش هم شده باشه سوال کردم که مثلا مگر مادرشون نمیخورن شما گفتید که نه الکی این میتواند که خودش حتی ریزونده باشد هم چوشونده باشد هم خودش مثلا اون خوراک رو خودش خورد مثلا این یک اندازه تحمیل کردن به مستقلیت است همین مثلا شاید از این نقطه نظر ما امروز حتی در دوره دانشجویی مستقل نیستیم چی فکر دارید دوستان ما چطوری که در بلوغ قید کردیم مستقلیت نوکی عموما همون در سن 3 گفتیم از سن همون 2.5-3 سالگی آغاز میشود از همون سن سال از همان نازکترین است همون سن سال اگر بسیار پدر و مادران اگر همون سن سال با خطا نکنند اگر فرزند در آینده در زندگی خودش رو پیدا کردنش هم آسان‌تر است موفقیت خودش رو پیدا میکند عموما موفقیت انسان از همون سن سال آغاز میشود در زندگی برای موفق شدنشان امروز ما بسیار پدر و مادرها خطا وام میخوریم مسئله همین تربیت فرزندان با بیشتر وقت همین فرزند وقتی که من خودم میکنم من خودم میپوشم میگه همین وقت یعنی میگیم که رد میکنند همین رد کردن ها با فرزند چی میرسونه یعنی که خودش به باوری حاصل نمیکنند یعنی که در آینده هم این به وی تاثیر منفی میرساند من وقتی که اما در 3 سالگی در 5 سالگی میگیم اساسا در همون سن سال امروز هست متدای هستند که یکی از اینسترومنت ها میگیم یک سلاح های هستند که در همون سن سال برای مستقلیت نوکی خود فرزند برای تاثیر رساندن از همه چیزی اساسی همون بود در بلوغ قید کردیم همین مسئولیت گفتیم امروز مسئولیت هستند که مسئولیت کودک چه خیلی انکشاف دادن ممکن است یکی از عادی‌ترین مثال ما یک روز همین یک ترینینگ گذروندیم هم موضوع بسیار موضوع بحث طلب شد همین کودکان مثلا میگن فرزند خودم دویده مثلا رفت آینه مثلا درش شکست مثلا کودک میدود این طرف میدود اون طرف میدود میشکند همون وقتا عادتا ما چیکار میکنیم عادتا جنگ میکنیم یا میزنیم برای اینکه آینه قیمت است عادتا جنگ میکنیم لیکن روانشناسان امروز دیگه خیلی توصیه میدهند که در این حالت باید چیکار کرد یعنی که همه خیلی کنیم که کودک به هم مسئولیت شناسی مسئولیت انکشاف یابد هم کودک یعنی که همون کاری که میکند تحلیل کرده تواند اصلا چیزی اساسی همین وقت میکنیم سه چیز متد استفاده میبرند میگه سه اینسترومنت عادی‌ترین است لیکن برای کودک آینده تاثیری مثبت میرساند مثلا شما اومده یکم میگید که خودی درباره آینه سخن میکنید من فرزندم این آینه این برای چی شکست و باید که خودش تحلیل کند که آینه نازک برای چی شکست برای دویدن شکست برای چی کودک در خانه میدوند برای که پدر مادر بیرون نمیماند که کودک بیرون میدوند بسیار پدر مادر میگه خواننده میدوند خیلی میدوند کودک بیرون برای یک 2 ساعت دواد خودش خانه مونده آرام میشینه خودشون بیرون نمیماند کودک بعد دواد بعد زخم میشوند که برای چی میدوند برای کودک یکم چیزی که میکنیم همین پردمت باید فهموندن در کار است که عیب پردمت این عیب تو نه تو دویده یعنی که خودم بیرون نموندم تی دویدنی اگه شما نمیگید که من نموندم دویدن خودتون باید دونید که خودتون نموندید پردمت میفهمند که وای نازک بعد دویم سوال اگر که برای نشکستن باید چیکار کردن در کار است ندویدن در کار است یعنی که دویدن برای من شکست یکم عیبدار شد پردمت دویمش عیبدار شد یعنی که خودم برای که دویدن برای من شکست لیکن یکم عیبدار با یک بار تکرار میکنم این خود آینه است سومش بعد رفته همراهش بعد آینه خودش جمع کنند همه پیشور میس دستگیری میکنید و هنگام دستگیری کردن جنگ کردن از اون جنگ دستگیری میکنیم جمع کنید باشد واسه مثلا میزنم نشما هنگام همون جنگ کردن هنگام مثلا همین چیز جمع کردنشون همراه جمع میکنید که او کودک همین تحلیل کرده تواند ما یک باز چیزی مثال عادی‌تر یک روز یک کس مراجعت کرد گفت که فرزندشون پلیتی غلطونده است پلیتی کلون غلطوندگی است بعد مادرش جنگ کرده است یک مثال بسیار عادی بود جنگ کرده است بعد کودک گیره کرده است از پلیتی ببیند میترسد گفتن همین حالت یک روز در خانه ما هم شد من خیلی پلیت غلطوندم من بعد اومد خسته گفتم ببینم جنگ کرده است مادرش جنگ کرده است بعد گفتم جنگ نکن که بعد فهمیدم که پلیت غلط چی میشود کودک همون 3 ساله میفهمد که پلیت غلط خواننده پژار میشد پژارش چی میشد که میموریم یعنی که خودش خلاصه برآورده توانست خلاصه برآورده یعنی که نتیجهش میدوند برای همین نموردن چیکار کردن در کار پلیتی نغلطون نفتوندن در کار بعد همین خودش رفته پلیتی همراه برداشتیم پلیتی موندن حاضر پلیتی از پیشش گذرد اگر میگه هم پلیتی باید که نغلطند اگر شما هنگام جنگ کردن اگر سخت‌تر اگر است اگر همین مستقلیت نوکی و تاثیری منفی میرسونید همین در مستقلیت نوکی چیزی اساسی میست مسئولیت وقتی که همین حاضر گفتیم درباره خود مستقلیت نوکی اقتصادیات گفتیم اقتصادیات بسیار چیزی در مثال ژاپن آورد امروز اون چیزی که اگر به همین سوادگیریش ما خلال نمیرسوندگی باشه بسیار خوب است و دیگر مسئله هست که اگر که کسب شما که آمیخته باشد اگر کسب شما اگر پسیخولوگ شدن باشد و شما رفتم مثلا در اونجا همچون پسیخولوگ فعالیت باریده از کورس دویم یا سوم و در اونجا مبلغ کار کنید این بسیار با خوب است شما هم مبلغ کار میکنید هم تجربه‌تون زیاد میشه چون که در مثال ها بسیار چیزا دیده میتوانید دیگرش اگر شما با دیگر جو رفته کار میکرده که باشید اگر این هم فایدهش است که شما باید که این نقشه‌های خود رو جدا کرده توانید عموما درباره خود میگیم که همین مستقلیت نوکی خودش 3 چیز بیشتر در اونجا
ҳамчун таъриф мондагӣ ҳастанд. Якумаш мақсад гузошт тавонистанд, дуюмаш ҳамон мақсадҳои худро ба нақша даровардан, сеюмаш тасмим қарор қабул кардан ва чорумаш ҳамина амалан иҷро карда тавонистанд. Ҳамина ҳамаш бошад агар баъд бегӯем ки мустақилиятнокӣ. Барои чӣ? Чунки мустақилиятнокӣ сифати иродавӣ аст. Сифати иродавӣ ҳамин чор чиз меистад. Ҳангоми иқтисодиёт ҳам иқтисодиёти мустақилиятнокӣ иқтисодиёт ҳам ҳамин чиз бисёр нақши муҳим мебозад ва нафароне ки имрӯз воқеан худошон пулкор мекунанд ва қадри пулошон мерасанд. Баъд ҳамин мустақилиятнокӣ иқтисодиёт вақте ки шумо агар як моҳ ба 1000 сомон сарф мекарда бошад, агар ҳамон 1000 сомона кор кунед бас ҳозираш ба. Яъне ки шумо барои ҳамон мегӯем ки талаботҳои моддию маънавии худро қонеъ мекунед ва барои гирифтани дониш бештар вақти худро сарф мекунед. Ва дар оянда чунки ҳозир фаъолият таълимӣ аст, дар се намуди фаъолият аст: фаъолияти бозӣ, таълимӣ, меҳнат. Баъд оянда бо навбат мебиёд барои фаъолияти меҳнатӣ. Бале. Ташаккур устод. Сипос. Ташаккур зиёд. Хуб, ҷавони азиз, ман хулосаҳои шуморо мехоҳам фаҳмам вобаста ба имрӯза мавзӯъ ва боз ҳам барои мустақилтар будани мо ҷавонҳо шумо чӣ тавсияҳо, чӣ хулосаҳоро пешниҳод мекунед? Мо имрӯз таҳлил кардем, коршиноси барнома фикрашонро гуфтанд, худамон байни худамон баҳс кардем ки то куҷо мо бояд мустақил бошем ва хоҳу нохоҳ мо ба хулоса омадем ки мустақил будан барои мо хубтар ҳаст, нисбат ҷанбҳои мусбии зиёд дорад мустақил будан нисбат ба оне ки мо вобаста бошем. Барои ҳамон мустақил тарбия ёфтани мо кадом корҳоро мо бояд анҷом диҳем? Устод аввал ба сари гап гуфта гузаштан, аввал иродари мустаҳкам кардан лозим аст. Ирода мустаҳкам бошад, албатта мустақилнокӣ мешавад. Ташаккур. Марҳамат. ҳозир ба шумо ҳам навбат мегӯяд. Марҳамат. мустақилиятнокиро барои он ки боз хубтар пеш барем, мо бояд боз мегӯям барои ҳамон фикр, ақидаҳои худ ва дигар арзишҳои худ устувор бошем. ин замина мегузорад барои мустақилиятнокии мо. Ташаккур зиёд. Марҳамат ҷавони азиз. Хуб, аз ин ҷони биёед ки аз ин ҷони. Хаб биёед аз ин ҷони. инҷо сухани устод ба ман бисёр писанд омад, зеро ки аз хурдӣ агар мо кӯдакро назорат кунем, фаҳмонда диҳем, аллакай ин фаҳмондадиҳо ба равандҳои маърифатии худи кӯдак аз хурдӣ аллакай як маводе мешавад ки, яъне ки як усуле мешавад ки аллакай аз ҳамин хурдӣ онҳо таҳлил, муқоисаро аллакай онҳо ёд мегиранд ва дар оянда низ волидайне ки дар хурдӣ фарзандро чӣ гуна мехоҳад назорат мекард, дар оянда низ дар давраи болиғ шуданаш ё ки донишҷоӣ назорат карда меистад, яъне ки волидайн ва фарзандони, яъне ки кӯдакони ҳозира ба фикри ман айни ҳол ба ҳамин муносибат хеле эҳтиёҷ доранд, зеро ки кӯдакони ҳозира чунин тавлид ёфта истоданд ки онҳо ба онҳо бояд ки мо фаҳмонда диҳем, назоратеро ба роҳ монем ки кӯдак аз он як баҳре гирад. Ташаккур. Марҳамат. ман ба ҷавонон гуфтанӣ ҳастам. аксарияти мо ки ҷавон мебошем, албатта ҳамаи онҳо оянда оиладор мешаванд. ҳамин кӯдакро айнан аз ҳамон синни 3 солагиш давраи бӯҳроне ки дар кӯдак ба вуҷуд меояд ва маъни пайдо мешавад, имконият диҳанд, шароит муҳайё кунанд ки кӯдак дар чизҳои оддӣ худаш интихоб карда тавонад. Масалан, мустақилият ин маънои онро надорад ки як қарори калонро худаш қабул карданаш дар кор. Мустақилият дар оддӣ чиз. Имрӯз ту кадом либосатро мепӯшӣ? Ту кадом хӯрокро мехӯрӣ? шумо ҳатто метавонед ки худатонро хостатонро бо кӯдак кунеду, аммо кӯдак фикр кунад ки худаш онро қабул карда истодааст. Масалан, агар 2 та тухм хӯрданаш дар кор бошаду кӯдак худаш инро нахоҳад, яъне шумо мехоҳед. Шумо гуфта метавонед ки 4 та тухм мехӯрӣ ё ки 2 та. вай ҳатман 2ро мегирад, дар натиҷа ҳар ду тараф қонеъ мешаванд. Барои ҷавонон бошад беҳтарин роҳи рушд додани мустақилият ин нақшаи корӣ тартиб додан, нақшаи рӯзро тартиб дода тавонистанд. Вақте ки ҷавонон ҳамин рӯз 5 корӣ мекардашонро тартиб медиҳанду аз рӯи ҳамон амал мекунанд, дар ин ҷо ҳам сифатҳои иродавии онҳо инкишоф меёбад ва ҳам дар натиҷа мустақилият худ ба худ пайдо шуда метавонад. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Марҳамат. боз яке аз инкишоф додани мустақилияти шахс ин фикр мекунам ки чихеле ки гуфтан аз рӯи нақша кор кардан, нақшаи худро тартиб дода аз рӯи он амал кардан ва дуюмин ин бештар китоб хондан аст. вақте ки инсон бисёртар китоб мехонад, аллакай фикри ӯ дигаргун мешавад, аллакай ӯ муқоиса карда метавонад. Фикри
агар муқоиса кунад аллакай фикри дигари худ пайдо мешавад, яъне фикри тозаи худ, фикри нав пайдо мешавад ки ин ба мустақил шудани ӯ бештар кӯмак мерасонад. ташаккур, саломат бошед. сипос. устод марҳамат, боз ҳам хулосаи мавзӯи имрӯза, баҳси имрӯза аст. шумо аз чӣ тавсеҳо медиҳед барои боз ҳам мустақилтар будани мо ҷавонҳо ва мустақил тарбия ёфтани мо? мустақил тарбия ёфтани ҷавонон умуман барои падару модарон эҳтиромона хоҳиш мекунем аз падару модарон. вақте ки ҳангоми тарбияи фарзанд бештар ҳамин набошад камтар мекунем, мушаххастар боре ки дар хотирошон монад, ҳам як се роҳро гуфта гузаштани ҳастам. якум роҳ ҳама вақт барои дар кадом фаъолияте ки дар кадом коре ки набошад ба фарзандони худ бовар кунед. имрӯз бисёр падару модаронро мушоҳида мекунем ки фарзанд ин корро наметавонад кард, ин хӯрда наметавонад худаш, ин худаш пӯшида наметавонад ва худаш интихоб карда наметавонад. бисёршон ҳам хел ҳастанд. масалан ҳангоми харидани як анҷом мегӯяд ки вай худаш харида наметавонад, ман бояд худам хариданам дар кор аст. ё ягон чиз карданаш дар корш вай наметавонад карда. яъне ки ин аз чӣ гувоҳӣ медиҳад? яъне ки аз падару модароне ки ба фарзанди худ боварӣ надоранд. вақте ки падару модар ба фарзанди худ боварӣ надоранд, ин табиӣ аст ки дар фарзандам боварӣ дар худаш инкишоф намеёбад. якумаш яъне ки ба фарзандони худ доимо бовар кунед. дуюмаш фарзандони худро дастгирӣ кунед. масалан кӯдак омад як чизе худаш мекунад, кӯдак ҳамин дар натиҷаи якчанд хатогиҳо баъд як хулоса мебаронад. худаш хатогӣ кунад, шумо дастгирӣ кунед. бисёр ин сафар ин хел шуд, ман медонам ки паготу боз хубтар мекунем. пасфарда боз ҳам хел дастгирӣ ва дар оянда дар кӯдак ҳамин мегӯем ки ба худаш боварӣ пайдо мекунад, ҳамин бо мустақилиятнокӣ рушд меёбад. сеюм чизи асосие ки ҳангоми тарбия кардани фарзанд, дар фарзанд доимо образи мустақил, инсони шахси мустақилро дар калаш ҷо кунед. яъне ки шахси мустақил чӣ гуна аст? образ масалан аз оне кинои агар Александр Македонский аст, Искандари Мақдунӣ агар тамошо карда бошед, агар модараш вақти тарбия кардани фарзандаш доимо мегуфт ки образи, яъне ки шоҳа месохт, мегӯяд ки ту оянда қаҳрамон мешавӣ, ту оянда тамоми дунёро гирифта метавонӣ, яъне ки образи қаҳрамонро дар ҳамон тафаккури кӯдак месозад. кӯдак худаш қабул мекунад ки ман қаҳрамон, ман бояд ки дунёро гирифтанам дар кор. яъне ки имрӯз падару модарон ҳамин қаҳрамоное ки шумо мехоҳедтон дар фарзандони худатон созтон қаҳрамоное. аз он мебошад ки қаҳрамоное камакак бо як ҷиҳатҳои манфӣ ҳам аз падару модарон хоҳишҳои худашонро сохтан мехоҳанд. хоҳишҳои худашон чӣ гуна аст? масалан худаш ҳамон инженер шуда натавонистааст, мехоҳад ки фарзандаш инженер шавад. ин тарафи дигаре аст, яъне ки интихоби касба дигар тарафе аст. ин қаҳрамонаи масалан шахси мустақил сохта тавонистан чи аст? яъне ки фарзанд домо шумо такрор мекунед, шумо худат метавонӣ кунед, шахсан худат ман мебинам бисёр ту хуб карда метавонӣ, ё як кори иҷро кард, ҳамовақт ҳамон дастгирӣ, яъне ки образи шахси мустақил, ва инсон худаш ҳамин образ сохта мешавад ки ман шахси чи ҳастам, шахси мустақил ҳастам. ҳамин се роҳ бо як бор такрор мекунам. якумаш яъне ки фарзанди худро бовар кунед, дуюмаш дастгирӣ кунед, сеюмаш бошад агар дар фарзандонтон, дар тафаккури фарзандон образи шахси мустақилро доимо созед. ташаккур устод. устод сипос, ташаккур зиёд, саломат бошед. хуб, янагони азиз, мо хеле баҳс кардем, мо хеле гуфтем дар мавриди мустақилияти ҷавонон дар куҷо аст ва чӣ гуна дар кадом сатҳ қарор дорад. имрӯз дар барномаи мо иштирок карданд донишҷӯён аз факултети психология ва таҳсилоти томактабии донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ва фикри ҷавононро коршиносӣ намуданд. номзади илмҳои равоншиносӣ, мудири кафедраи психологияи иҷтимоӣ ва касбии ҳамин донишгоҳ ва ҳамчунин роҳбари маркази зеҳнии заковат устод Ҳусейн Зайтмедов. устод хуш омадед. ташаккури зиёд. хуб, ман боз ҳам мегӯям ки мо хеле гуфтем ва боз ҳам хулосаи дуруст аз худи шумо аст, бинандаи азиз. мо гуфтем ки аз кӯдакӣ бояд мустақилиятро мо дар зеҳни фарзандонамон ҷой диҳем ва чӣ гуна тарбия кунем. фикр мекунам ки аз ин барнома ба худатон чизе гирифтед ва минбаъд дар мустақил будани наврасон, кӯдакон ва ҷавонҳо саҳмгузор хоҳед буд. агар ҳа, фикр мекунам ки ин барнома муваффақ буд. агар не, боз ҳам хулосаи дуруст аз худи шумо аст. мо дар барномаҳои дигар бо мавзӯъҳои дигар ҳатман бармегардем. худоҳафиз.